Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорем. Имрӯз дар аэропорт Дамадед ва қарор дорем бо ҳамроҳии бобои Мерган. Бале, бугем билеташ харидем, шашумда ай душанбе омад, туи як бародара гузаронд, бо имрӯз ҳаштум парвоз дорад. Бале, дар ин ҳами ду рӯза ки дар ҳами Федератсияи Россия будем гу гашта рафтан бо пурсидешия. Ҳаку Мерган қана кай омадию куҷо рафтеси? Мана бо чӯ гашта рафтеси? Агар ҳами Абдуллоҷон набоша, вақт бача бо бишон хеле бо фикр мепурсам, бо мумкин ҳамиҷида ягон кампиракда побандам канан ки бесто гуфта. Шукри худо ки Абдулло Теҷе дорем ва ҳар касе ки на фақат ба воситаи аэропорти Дамадедова, балки ба воситаи ҳамаи аэропортҳои шаҳри Москва ки сафар мекунанд, хоҳ ба дохил, хоҳ баромадан аз дохили Москав, бо кӯмаки мадади Абдулло Теҷе ҳамеша иншоалло ки дар амон омаду дар амон мегузаранд, зеро ки мешавад баъзан ки ҳуҷҷат ба охир расида истодаасту ё ки ба охир расидааст, чӣ хел мегузарӣ? Ана ҳамин вақт боз Абдулло Теҷе дар кор аст. Билетша гирифтем, ина гузашт бугем. Омаде гарибиё чӣ хел? Гарибиё вақте ки худа дар ҳалқаи хештугору ёру дӯсто хусусан бо ҳамроҳии Абдулло Теҷе ҳис мекунӣ, ҳамин қадар ором ҳастӣ ки гумон мекунӣ ки дар кӯчаҳои ватани азизи худат сайргашт дорӣ. Ман миннатдорам ва аз Парвардигор талаб дорам ки сафи шумо бар ин ҷавонмардонро зиёд кунад ва шумо ҳамеша дар сафи пеши ҷавонмардон бошед. Ана кай вақте ки хоҳ ба шаҳри Москав сафар мекунед, хоҳ майли аз шаҳри Москав берун баромадан доред, ҳатман ба канали Абдулло Теҷе муроҷиат кунед ва шумо ёрдам мекунанд. Ва ки нафарҳое ки тамошо доранд, нувераҳакора чӣ мегӯед? Мана нувераҳакои азизи бобиш, вақте ки мана ҳамроҳи Абдуллоҷон ина омадам ба ҳамин аэропорти Дамадедова, ин сару нуг надоштем, ман ай куҷо меёфтем? ҳардумо баде ки сайргашт кардем, вақте ки ана вақти билетгирӣ рафтем, ҷои билет моро бояд ки дар дастмо битиям. Дидам ки қатъи ҳамин Абдулло Теҷеём бо варк мусафеди бо символи бобии Абдулло Теҷе мешинем гуфта, дар ин ҳамин қатори аввал ҷо додане қариб рӯли Исмоилиётам битиям бачам. Россия чӣ хел кард? Россия бисёр мулки дар ҳақиқат калону амну хай серу пура. Дик нашиде охир? Не. Бо бобора ирӯз кино бурдем. Дидем дар ҳақиқат як вақте ки мо ҳамроҳи Абдулло Теҷе бо чандин рафиқои дигар, афсус ки Фарух набуд, Фарух ҳамроҳамон набуд, лекин рафтем ба ӯ кинотеатри Вегас. Дар кинотеатри Вегас мо беҳтарин филми Евгений Онегин ки истеҳсоли худи Федератсияи Россия аст тамошо кардем. И тамоман дар телевизор тамошо мекунӣ, дигар кайфият дорад. Вақте ки дар экрани калон тамошо мекунӣ ки ҳатто намедонӣ аз ин тарафи экран то он тараф кай нигоҳ карда метавонӣ тамошо мекунӣ, тамом кайфияти дигар дорад. Агар ҳамин хел роҳатҳои зиёде дорад мулки Россия, хусусан шаҳри Москва, агар хоҳед ҳаминҳоро ҳам дидан, марамад ба Абдулло Теҷе муроҷиат кунед, ҳам сайргашт. Албатта розием, асlan ма ҳамон бародароне ки моро аз Душанбе ба Москва гусел карданд ва инак аз Москва ба Душанбе гусел карда истоданд, миннатдорем. ҳамеша дар сафи пеши ҷавонмардон бошед. Мусафеди бобитон ай шумо розие ва бо ҳастии шумо фахр мекунам. Саломат бошед.